салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев. Цикли биология рафтаистед, цикли биология қисми ботаникашай ва имрӯз яке аз қисмҳои навда, яъне пояро мо разбират мекунем. Дарси имрӯзаи мо дар бораи поя аст. Бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев. поя чист? Кадом вазифаро иҷро мекунад? Мо гуфтем поя як ҷузъичаи навда. Агар дар поя барг бичаспонем, гул бичаспонем, мева бичаспонем, ин меша чӣ? Навда номида мешавад. Пояҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? Гуфтем ки поя ҷузъичаи таркиби навда. поя ба боло қад афрохта, баргҳоро ба равшанӣ мебарорад. Чӣ хеле ки мо медонем, равшанӣ барои чӣ дар корай? Барое ки дар барг раванди чӣ гузара? Фотосинтез. дар раванди фотосинтез моддаи органикӣ ҳосил мешавад ва ин моддаи органикӣ ҳамчун ғизо аз тарафи растанӣ ва ҳамчун ғизо барои инсон чӣ хизмат мерасонад. вақте ки поя ба чанд қадаре ки боло рафт, ҳамон қадар равшанӣ мезанад, ҳамон қадар моддаи органикӣ зиёд ҳосил мешавад. дигар вазифаи поя ҳамаи қисмҳои растаниро ба ҳамдигар чикор мекунад? Пайваст мекунад. мисол баргҳоро бо реша, решаро бо танаи дарахт, дарахтҳоро мисол решаро бо баргҳо. Яъне ки поя як вазифае ки ҷузъиёти томи растаниро ҳосил мекунад. Растанӣ ҳамчун як организм зинда чӣ кор мекунад? Кор ва фаъолият мекунад. яъне ки поя қисмҳои растаниро ба ҳамдигар чӣ мекунад? Пайваст мекунад. инчунин дар поя моддаҳои ғизоӣ захира мешавад. мисол мегирем, яъне картошка як шаклдигаркардаи навдаҳай. Поя боша як қисми навдаҳай. барои ҳамин дар картошка бисёртар чӣ моддаи ғизоӣ захира мешавад. мисол чира мегем, пиёзам инам навдаи шаклдигар кардаа. раз ки навдаи шаклдигар кардаа дар таркибаш чӣ дорад? Поя дорад. инам чӣ вазифаи ғизоӣ. пиёза мехӯрем, картошкаро мехӯрем ку мисол. ина даётон мегирем. гуногунии поя, яъне ки поя чанд хел мешавад. пояҳо аз рӯи сохт мешаванд алафӣ ва чӯбӣ. Алафӣ мақсад поя алафӣ мешавад. чӯбӣ боша вақте ки мисол дарахт боша. пояи алафӣ дар алафо дида мешавад. пояи алафӣ дар ҷувори макка дида мешавад. мисол дигарош ки ё алафанд. аз рӯи шаклашон пояи дароз мешавад, пояи чӣ? Кӯтоҳ мешавад. пояи дароз вақте ки дарозе, пояи кӯтоҳ боша, пояи кӯтоҳ мисол андозааш хеле хурд аст. аз рӯи шаклашон пояҳо мешаванд ростпоя, пояҳои хазанда, пояҳои печида бароянда ва пояҳои чӣ? Часпанда. И таснифоти поя аз рӯи шаклашон аст. дар ин расм дода шудааст чӣ? Шакли ростпоя. Дидастем ки дар ростпоя пояш чӣ? Ростай ва аз он чӣ? Баргҳо сабзида мебарояд. дар маҷмӯъ ин навдаро ташкил мекунад ва ин поя ҳаст ки чӣ? Қисми навда мебошад. бахшиш зиёд. Ростпоя дар бисёри растаниҳо дида мешавад. дар аксари растаниҳо дар ин намуди поя бофтаи механикӣ чӣ? Нағз инкишоф ёфта шудааст. дар баъзе растаниҳо яъне ки ростпоя мешавад чӯбӣ ва чӣ? Алафӣ. Ростпояи дарахти себ ва сафедор ин чӯбӣ мебошад.
ростпояи дарахти себасафидор и чӯбия ва ростпояи офтобпараст, яъне семичкара гаридаги боше ва ҷувори макач хеле мисол ё алафия, ростпояи алафӣ мебошад. фаҳмиде? Ростпояи алафӣ яъне ки ростпояи чӯбия дохил мешавад пояи себ, пояи сафеддор, ба алафӣ дохил мешавад пояи офтобпараст ва пояи чӣ? Ҷувори мака. ин расми ростпоя аст. дар мегирем. Дигар намуди поя чие? Хазанда. номаш худаш гуфтест ки поя чикор мекунад? Хазида раҳ мегардад. поя чӣ? Хазанда. пояи ин намуди растаниҳо ба боло намебарояд, балки дар замин хазида чикор мекунад? Калон мешавад. ина онҳо ба рӯи замин паҳн шуда месабзанд. ин гуна пояҳо метавонанд ки аз бандҳояшон ё ки аз решаашон чӣ кунанд? Реша пайдо кунанд. Инро банд мегӯянд. Инҷоро чӣ мегӯянд? Банд мегӯянд. Инҷоро банд мегӯянд. инҷа реша рафтестай. Инро банд мегӯянд. Инҷа реша рафтестай. ё ин ки ин гуна пояҳо ё ин ки аз бандҳояшон, банд гуфта яъне ки ин растанӣ ба дигар растанӣ пайваст мешавад, инҷоро банд мегӯянд. аминҷа реша метавонад сабзад. аз бандҳояшон дар кадом намуди растанӣ? Дар панҷазоғ, мархчой, шаҳтути заминӣ реша пайдо мешавад. дар роҳотовак боша, дар роҳотовак бошад, аз бандҳояшон аз решаашон решаи нав пайдо мешавад. ин буд пояи хазанда. дайтон мегиред пояи хазанда боло намеравад, дар замин чикор мекунад? Хазида инкишоф меёбад ва пояи хазанда дар чӣ дида мешавад? Дар панҷазоғ, дар марғчой, дар шаҳтути заминӣ ва дар роҳотовак. пояи ин растаниҳо чия? Хазанда. Инро дайтон мегиред 100%. дигар намуди пояи печида бароянда. пояи чӣ? Печида бароянда. печида бароянда. ин дар расми дидагӣ мисоли апораҳа, яъне ки такягоҳай, дар ҳамин такягоҳ чикор мекунад? Печида боло меравад. Печида чикор мекунад? Боло меравад. ин дар чӣ дида мешавад? Дар печак, дар лӯбиё, печак, лӯбиё, мушум. Савол тиям ки пояи печак, лӯбиё, мушум чӣ намуди поя аст? Пояи печида бароянда. фаҳмо? ва пояҳои печида бароянда айвончаҳо ташкил мекунанд. агар ки бинем мисол ягон танаи заборро дабинед, танаи ягон заборҳои чӯбӣ ё ки ягон чиро бинем, ҳамин пояҳои печида бароянда боло меравад ва чӣ хушрӯ аст. айвончаҳо ташкил мекунанд. айвончаҳои хушманзара, яъне ки айни диданаш роҳат мекунад чашмот. фаҳмо? инро дайтон бигирем. дигар намуди пояи чӣ? Часпанда. пояи часпанда инам хали чӣ дорад? Танобак дорад. диде? Танобак дорад. ба ҳамин танобакҳош дар такягоҳ чикор мекунад? Мечаспад ва сини чӣ? Боло мебарояд. инро мегӯянд чӣ? Пояи часпанда. пояи часпанда дида мешавад дар чӣ? Дар мушунг, ток, дар ашақа дида мешавад. инаи мушунг ва ток ба такягоҳ ба воситаи чӣ? Ба воситаи танобакҳояшон мечаспад. инро танобак мегӯянд. танобакҳояшон мечаспанд.
пояи чӣ ашақа, пояи ашақа бошад, ба тиргоҳ апора бо чӣ мечаспанд? Бо решаҳои чӣ? Иловагишон. Бо решаҳои иловагишон часпида боло мераванд. мегзарем ба омӯзиши сохти дарунии чӣ? Поя. Сохти дарунии поя, сохти макроскопӣ. Яъне ки вақте мо дарахта, мисол обычный, агар ҳар якте мо дарахта барида кишидагим, то есть ба чишми оддӣ дидан, амина сохти макроскопӣ мегӯянд. Ҳангоме ки дар таги микроскоп нигоҳ мекунем, ира мегӯянд сохти микроскопӣ. Вале ҳозир мо меомӯзем сохти чӣ? Макроскопии дарахт. аз кадом қисмҳо иборат аст? Иборат аст аз қисмҳои зерин. аз якумаш аз пӯслоқ. аз чӣ? Аз пӯслоқ. дуюмаш чӯб. ва сеюмаш чӣ? Дила. Ина иҷара мегӯянд чӣ? Пӯслоқ. Якумаш. Иҷара мегӯянд чӣ? дуюмаш чӯб. ва ина мобайнаш чӣ мегӯянд? Сеюм дила. Так, пӯслоқ чист ва кадом вазифаро иҷро мекунад? Пӯслоқ қабати берунии сиёҳтоби нисбатан тунукай. То есть қабати берунияй, қабати сиёҳтобай ва нисбати дигар қисмош чиай? Тунуктаракай. вазифаи пӯслоқ муҳофизат кардани чиай? Чӯбай. аз чӣ? аз ҷароҳат, аз травма, аз дигар омилҳои физикӣ ва химикӣ чикор мекунад? Муҳофизат мекунад. ин вазифаи чиай? Пӯслоқа. дар оянда гуфта мегзарем. яъне ки пӯслоқ қабати беруния, қабати сиёҳтоба. чӯб қабати сахт аст, ки дар зери пӯслоқ ҷойгир шудааст. қабати чӣ? Қабати сахт, қабати ҳама сахттари ҳами чӣ? Чӯба. ай чӯб тахта рост мекунад дагӣ боша агар. ина мегӯянд чӣ? Чӯб. қабати чӯб. дуюмаш. ва сеюмаш чӣ? Дила дар мобайни чӯб қарор ҷойгир аст. дар ҷо дар мобайни чӯб ҷойгир аст. ва дилаҳо ҳар гуна сахтӣ доранд. мисол агар мо дарахта баридагӣ ҳастем, алалхусус писарон, вақте мо дарахта мебарем, то ҳамаи дилаша биомадана ара тез мегзара. вақте ки дар дила расидем, чӣ мешава? Ара кардан қин мешава дар баъзе дарахтҳо. дар баъзе дарахтҳо ара кардан тағйир намеёбад. яъне ки ара кардани чӯб чия? Осона. барое ки дилаш чия? Дилаш мулоима. аз ҳамин сабаб дилаи ҳар хел растанӣ ҳар гуна мешава. дилае ҳастае ки сахтае, дилае ҳастае ки серобае, дилае ҳастае ки мулоимае. барои ҳам и дила ки чист? Дарахт. мо пояи дарахта кардем. дар инҷа расм додагӣ шудааст ва ин расм бояд чӣ кунем? аз ёд карда дар ёд бигирем. тепер мегзарем дар омӯзиши сохти микроскопии чӣ? Пояи дарахт. яъне сохти микроскопӣ гуфтан ки ба микроскоп мебинем. дар таи микроскоп мо чӣ мебинем? дар таи микроскоп мебинем мо чӣ? Пӯст, пӯк, лиф, камби, чӯб ва чӣ? Ва дила мебинем. дар ин расм додагӣ аст. пӯст, пӯк ки дар якҷоягӣ чия ташкил метиҳад? Пӯслоқа ташкил метиҳад. баъди вай мешавад лиф, ки аз нахҳои лифӣ иборат аст ва аз найчаҳои елакшакл. баъди лиф омадагӣ аст чӯб, ки аз чӣ иборат аст? Аз рагҳо иборат аст. ва дила. ина дар ёдтон бигирем. дар бораи пӯст гуфта мегзарем.
пуст инами қабати беруния меган қабати сиёҳтоба. дар айтаги пуст чӣ ҷойгир аст? ҳуҷайраҳои пук ҷойгир аст. яъне ки аввал пустай баъд че пукай. пуст ай кадом буфтае иборат аст? Ай буфтаи чӣ? Пӯшиш. ҳам пуст ва ҳам пук аз буфтаи чӣ? Пӯшиш иборат аст. пояро чӣ кор мекунанд? Пояро аз бухор шудани об, аз осеббинӣ, аз дохилшавии гарду чанг ва микроорганизмҳои касалиангез муҳофизат мекунад. яъне ки вазифаи пӯст ва пук ин муҳофизатист. муҳофизат. Якум вазифаш чист? Муҳофизат. дигар вазифааш дар пӯсти поя чӣ ҷойгир аст? Масомаҳо ҷойгир аст. масомаҳо ҷойгир аст ки тавассути онҳо чӣ мегузарад? Мубодилаи газ ба амал меояд. ин дуюм вазифаша. бо дар пук чӣ ҷойгир аст? Дар пук наскдонаҳо ҷойгир аст ки дар наскдонаҳо низ чӣ мубодилаи онҳо низ дар мубодилаи газ иштирок мекунанд. дар зери қабати пук пук баъд аз пук чӣ ҳосил мешавад? ҳуҷайраҳои ибтидоӣ ки дар оянда ба ҳуҷайраҳои пук ва ҳуҷайраҳои пӯст табдил меёбад. ва также дар поёни пук ҷойгир аст чӣ? лиф. Поёни пук чӣ ҷойгир аст? Лиф ҷойгир аст. дар бораи пӯст ва пук фаҳмидем. яъне ки пӯст ва пук якумаш бофтаи аз кадом буфтае иборат аст? Аз буфтаи пӯшиш. кадом вазифа иҷро мекунад? аз осеббинӣ нигоҳ медорад, аз бухор шудани об, аз дохилшавии бактерияҳои касалангез. бо чӣ вазифа дорад пӯст ва пук? вазифаи чӣ? Мубодилаи газ тавассути чӣ? Тавассути масомаҳо ва тавассути чӣ? Наскдонаҳо. поёнтар аз пук ва пук ҷойгир аст чӣ? ҳуҷайраҳои ибтидоӣ ва лиф. ила даёдтон бигирем. тепер дар бораи лиф гап мезанем. қабати лиф аз чӣ иборат аст? Аз найчаҳои элакшакл иборат аст ва аз нахҳо иборат аст. нахи лиф. нахҳои лиф ба поя чандирӣ метиҳад. чандирӣ ба забони русӣ упругуст мешавад. яъне ки қобилияти нашикастан, яъне ки упругияд, яъне ки ҳар хел ҳолатро мегирад ва аммо намешканад. яъне ки ами лиф худаш нахай, волокнаҳай. ҳамин нахҳои лиф ба поя чӣ метиҳад? чандирӣ метиҳад ва мустаҳкамӣ медиҳад. аз кадом намуди ҳуҷайраҳо иборат аст? Аз ҳуҷайраҳои дарозрӯя. аз кадом буфта иборат аст? Аз буфтаи чӣ? Механикӣ. пӯст ва пук аз кадом буфта иборат? Аз буфтаи пӯшиш. инҷа буфтаи пӯшиш будак. алиф бошад чӣ? Буфтаи механикӣ. аз буфтаи механикӣ иборат аст. аз нахи лифи зағир поя суф ва аз нахи лифи зирфун дастмол ва чипта тайёр мекунанд. яъне ки варақ тайёр мекунанд. ҳамин дарахтҳо чӣ тайёр мекунанд? варақ тайёр мекунанд. ина даёдтон бигиред. фаҳмо? значит лиф аз чӣ иборат аст? Аз найчаҳои элакшакл иборат аст ва аз нахҳо иборат аст. нахҳои лифӣ ба поя чӣ метиҳад? Ба поя мустаҳкамӣ ва чандирӣ метиҳад. аз кадом буфта иборат аст? Аз буфтаи механикӣ. чӣ тайёр мекунад аз нахҳои лифӣ? Аз нахҳои лифӣ тайёр мекунад чӣ? чипта, суф, варақ ва дигар чизҳоро тайёр мекунанд. ин будак дар бораи чӣ? Лиф. дигар қисмаш и камби аст. чӣ? Камби. дар зери лиф
اینا айзерлиф чӣ ҷойгир аст? Чӯб ҷойгир аст. Чӣ ҷойгир аст? Чӯб ҷойгир аст. Агар ба сатҳи чӯбе ки нав пӯст канда шудааст даст расонед, тари лағжонаки онро ҳис мекунед, зеро дар байни пӯстлоқ ва чӯб камби ҷойгир аст. Нигоҳ кунед. Дар байни чӣ? Дар байни пӯстлоқ ва чӯб. Инаҳа чӯб пӯстлоқ ва чӯб чӣ ҷойгир аст? Камби ҷойгир аст. дар байни пӯстлоқ ва чӯб гуфтем чӣ ҷойгир аст? Камби ҷойгир аст. Камби. Даётон бигирем. Дар бораи камби гап мезанем. аз ҳисоби камби поя чӣ мешавад? Ғафс мешавад. Барои моқа камби аз чӣ иборат аст? Аз бофтаи ба вуҷуд оваранда. Аз бофтаи чӣ? Бофтаи ба вуҷуд оваранда. Аз бофтаи ба вуҷуд оваранда иборат аст ва аз ҳисоби камби дар натиҷаи тақсимшавии ҳуҷайраҳои камби поя чӣ мешавад? Ғафс мешавад. Ва вақте ки мо меканем пӯстлоқа меканем, вақте кандани пӯстлоқ ҳуҷайраҳои камби медара ва шира пайдо мекунад. Агар ки любой пӯста любой чӯба мисол бигирем, навдара бигирем, баргӯша ускнем, пӯстша биканем, тани ҳавай тар мешава. Тари анаму чӯб, анаму поя аз ҳисоби чи аст? Аз рӯи вайроншавии ҳуҷайраҳои камби. Фаҳмо? Значит, камби аз бофтаи чӣ? Ба вуҷуд оваранда иборат аст. Камби байни пӯстлоқ ва чӯбда ҷойгир шудагӣ аст. Камби ҳуҷайраҳош тақсим мешавад ва дар натиҷаи тақсимшавии ҳуҷайраҳои камби поя чӣ мешавад? Ғафс мешавад. Поя чӣ мешавад? Ғафс мешавад. Ва анаму тарии чӯб, тарии поя аз ҳисоби чист? Аз ҳисоби вайроншавии ҳуҷайраҳои чӣ? Камби. Ин даётон бигиред. Дальше меравем, дар бораи чӯб гап мезанем. Чӯб. Гуфтем чӯб қисми асосии пояи дарахт аст. Чӣ аст? Қисми асосии пояи дарахт. Қисми асосии пояи дарахт аст ва аз ҳуҷайраҳои чӣ? Шаклу андозаашон гуногун ҳосил шудааст. Аз ҳуҷайраҳои шаклу андозаашон чӣ? Гуногун ҳосил шудааст. Пардаи ҳуҷайраҳои чӯб ғафс мешавад ва аз ҳисоби анами пардаи ҳуҷайраҳои чӯб чӣ ба поя чӣ дода мешавад? Ба поя мустаҳкамӣ дода мешавад. Ба поя чӣ дода мешавад? Мустаҳкамӣ. Инчунин дар чӯб рагҳои найчамонанд мавҷуд аст ки вазифаи чиро иҷро мекунад? Вазифаи нақлиёти моддаҳоро. Ранги чӣ гум шумора? Ранги рагҳо аст. Ранги чӣ? Рагҳо. Барои моқа роли калон бозӣ мекунад ҳами чӯб. Значит ки ҳозир ман бигирам. Значит ки чӯб қисми асосии пояи дарахт аст. Парда ё ки ҷилди ҳуҷайраҳои чӯб ғафс шуда моддаҳоро дар бар мегиранд чӣ? Ба чӯб мустаҳкамӣ мебахшанд ва дар чӯб чӣ ҷойгир аст? Рагҳо ҷойгир аст. Рагҳои найчамонанд ки вазифаи чӣ? Транспортировкаро иҷро мекунанд. Вазифаи нақлиётро иҷро мекунанд. Дар расл чӯб дар инҷо нишондагӣ шудааст. Дар инҷо нишондагӣ аст. Ин чӯб аст. Инаҳай чӣ дорад? Рагҳо дорад. Дальше мерем. Дар бораи дила гап мезанем. Гуфтем қисми дигари поя чӣ аст? Дила аст.
дил аз буфтаи нарм иборат аст ва аз ҳуҷайраҳои калони пардаашон нафис иборат аст. дар дила моддаҳои ғизоӣ захира мешавад. савол ин ки дила кадом вазифаро иҷро мекунад? дар дила моддаҳои чӣ? Моддаи ғизоӣ захира мешавад. ира даётон хушрӯ бигирем. ғафшавии поя ва ҳосил шудани чӣ? Солҳалқа. гуфтем ки ғафшавӣ аз ҳисоби чӣ мешавад? Аз ҳисоби ҳуҷайраҳои камбӣ. ҳуҷайраҳои камбӣ тақсим мешаванд ва поя чӣ мешавад? гиёҳҳое ки поя чӣ? ғафс мешавад. ҳуҷайраҳои чӯб, тамоми қабати ҳуҷайраҳои чӯб дар як мавсими нашвӣ, яъне ки баҳор, тобистон ва тирамоҳ, яъне ки ҳуҷайраҳои чӯб баҳор, тирамоҳ, тобистон чӣ кор мекунанд? Сабзиш мекунанд ва чиро ба вуҷуд меоранд? Солҳалқаҳои сабзиша. Годичные кольцо мегӯянд, яъне ки ҳар сол як кольцо, ята солҳалқа, ята ҳалқа ҳосил шудан мегирад. Аз ҳисоби ҳамин соли дарахта метавонем муайян кунем, аз ҳисоби ҳамин метавонем маълум кунем ки фасли сол гарм буд, ханак будак. Ҳамеро даётон бигирем. яъне ки чӣ? Солҳалқа чист? тақсимшавии ҳуҷайраҳои чӯб дар як мавсими чӣ? Нашвӣ, яъне ки баҳор, тобистон, тирамоҳ тақсим мешавад ва чӣ? Солҳалқаи сабзишро ташкил мекунад. бо пурбини дастӣ, яъне ки бо микроскоп дар баъзе дарахтҳо обычно асосан метавонем ки бинем ки мо ҳамин солҳалқа, ҳамин дарахт чанд сол дорад. дар як бо пурбин мешавад дида, дар баъзе дарахтҳо бо чашми оддӣ дида мешавад. ира бояд шумо аз ёд бикунед ки бо чӣ дида мешавад. яъне ки солҳалқа дар баъзе дарахтҳо бо чашми оддӣ дида мешавад ва дар баъзе дарахтҳо бо чӣ? Бо пурбини дастӣ. солҳалқае ки нисбатан паҳн аст ё васеътар аст, дар шароити иқлимашон чӣ? Мусоид, яъне ки гарм будагӣ. мисол агар бигирем, ина солҳалқа боша, ина якта ҳалқа, ина дигар ҳалқа, яъне ки масофаи байни ҳалқаи якум ва ҳалқаи дуюм чанд хеле дароз бошад, ҳамон қадар чӣ? Мусоид мешавад. чӣ мешавад? Мусоид. яъне ки шароит мусоид будагӣ, ҳаво соз будагӣ, намӣ соз будагӣ, гарм, слишком гарм будагӣ нест, слишком ханак будагӣ нест. яъне ки ҳамин дарахт дар шароити мусоид ҳамон сол чӣ шудагӣ? Инкишоф ёфтагӣ. барои ҳамин масофаи байни солҳалқаҳо чӣ? Калон мешавад. агар ки масофаи байни солҳалқаҳо майда боша, нехи майдаҳак боша, масофаи солҳалқаи якум ва солҳалқаи дуюм масофа майда боша, ин шароит чӣ мешавад? Номусоид. яъне ки дарахт дар шароити номусоид чӣ кор кардагӣ? Инкишоф ёфтагӣ. дар солҳои нисбатан номусоиди иқлим, яъне ки солҳои хунук, хушксолӣ, солҳалқа борик мешавад. Солҳалқа чӣ мешавад? Борик мешавад. агар шароит хуб бошад, мусоид бошад, солҳалқа чӣ мешавад? Калон мешавад. бинобар он аз рӯи солҳалқаҳо шароити иқлими солҳои дури гузаштаро муайян кардан мумкин аст. ин чӣ маъно дорад? мисол яхе дарахтҳо мисол 100 сол умр мебинанд, мисол 100та солҳалқа дорад. масофаи байни солҳалқаҳо гуногун аст. якчиша майда, якчиша калонай, якчиша бо калонтаракай, бо дигарчиша майдаҳакай. яъне ки масофаи байни солҳалқаҳо нишон медиҳад ки кадом сол шароитиш хуб будагӣ, кадом сол мисол уже хунукӣ омадагӣ, номусоид будагӣ, гарм будагӣ. яъне ки ира фаҳмидем дар бораи солҳалқа. инчунин солҳалқаҳоро ҳамчун компас истифода бурдан мумкин аст. ҳамчун чӣ? ҳамчун компас. солҳалқаҳое ки аз тарафи ҷануб мебиёяд, дарахт назар ба тарафи шимолияш васеъ аст. дар ёдтон бигиред, ҷануб гуфта ҷоеро мегӯянд ки гарм аст. ҷануб чӣ? Гарм. расм гарм бошад, шароит чӣ? Мусоид. ва барои ҳамин чӣ? солҳалқа, масофаи байни солҳалқаҳо чӣ мешавад? Калон мешавад.
мисол тарафи шимол бигирем, калимаи шимол синоним дигараш мегӯяд ки хунукӣ аст. Хунукӣ рас хунукӣ бошад, солҳалқаҳоч мешавад, майда мешавад. яъне ки шимол ассотсироват мешавад бо чӣ? Бо хунукӣ. Рас хунукӣ бошад, шароити чӣ? Номусоидай ва масофаи байни солҳалқаҳо чӣ мешавад? Кам мешавад. Даётон гирифте? Значит ки ҷануб гармай, солҳалқа чӣ мешавад? Калон мешавад. Шимол хунукай, солҳалқа чӣ мешавад? Кам мешавад, майда мешавад. даётон бигирем. ина мисол мегирем, неҷада омадагия мегӯем аз самти шимол, самти чеш хунукӣ ва анами солҳалқаҳо масофаҳошон чӣ? Майдаакан. ҷое ки мисол гарм бошад, ин тарафаш ҷанубе, солҳалқа чӣ? Калон мешавад. яъне ки ин тараф шимол мешавад, значит ин тараф шимол мешавад, а ин тараф чӣ мешавад? Ҷануб мешавад. ҷануб ҷои гармӣ. анамира мегӯянд чӣ? ҳамчун компас. Компас агар бидонӣ, мисол нишон метиҳад шимол, ҷануб, шарқ ва ғарб. намира ҳамчун дарахта, ҳамчун компас истифода бурдан мумкин аст, как компас. фаҳмо? И дар бораи чӣ буд? Солҳалқаҳо. дигар презентатсия слайди мо дар бораи ҳаракати об, моддаҳои маъданӣ ва органикӣ дар тана, яъне ки дар поя. яъне ки бо кадом роҳ мо гуфтем ки мо гуфта будем ки мисол поя як вазифае дорад ки ҳамаи қисмҳои раслина ба ҳамдигар пайваст мекунад. Савол мебиёд ки мисол чӣ хел пайваст мешавад? Мисол чӣ хел моддаи органикӣ об ай реша через поя гузашта ба баргҳо меравад, а моддаи органикӣ дар баргҳо синтез шуда дар чӣ? Дар решаҳое ки поя мебиёяд. анамира мо ҷавоб метиҳад чӣ? намин презентатсия мо нӯкне ҳаракати об ва моддаи маъданӣ. якмаш об ва моддаи маъданӣ аст, дуюмаш чӣ? Моддаи органикӣ. моддаи органикӣ тавассути чӣ меравад? Тавассути лиф меравад, нахҳои лифӣ. фаҳмо? Савол тинад ки тавассути чӣ меравад? Тавассути нахҳои лифӣ. моддаи ҳаракати об ва моддаи маъданӣ бошад, бо рагҳои чӣ меравад? Чӯб меравад. фаҳмо? савол тинад ки тавассути кадом қисми мисол ҳамин поя моддаи органикӣ ҳаракат мекунад? ҷавоб тавассути чӣ? Лиф. об ва моддаи маъданӣ тавассути чӣ ҳаракат мекунад? Тавассути чӣ? Чӯби поя. фаҳмо? ва ба воситаи чӣ ҳаракат мекунад? Тавассути чӣ? Фишори решагӣ. Тавассути фишори решагӣ об ҳаракат мекунад. мисол дарахт агар представит кунем худмонда, реша дорад, решааш дар замине, мисол баргош дар ҳавоа. ягон насос надорад ку мақсад ки об ай поён боло ҳаракат кунад. савол ба вуҷуд мебиёяд ки ҳамин об ҳаракат мекунад? Бале ҳаракат мекунад. Тавассути чӣ ҳаракат мекунад? Насос нест, дил надорад, ягон узве ки специалне бошад ки мисол ҳамин обро циркулятсия бикунад надорад. ва олимон ба хулосаи омаданд ки анами фишори решагӣ ба забони рус мешавад корневое давление. ҳамин фишори решагӣ способствовать мекунад ки ҳамин об ва моддаи маъданӣ чӣ? Ҳаракат кунад. фаҳмо? И уже физика ҳай. ира даётон бигирем. не расмда нишон додагия чӣ нишон додагия? оби рангара гирифтагиян, я шохчара дар дираш мондагиян, баъд шохчара чӣ? Папирёк биридагиян. Дидагиян ки мисол дилааш рангаш дига шитагӣ нест, фақат чӯбаш али шитагия рангаш. ранги сирхи гирифтагия. значит ки ҳамин красители мо через ҳамин чӯб ҳаракат кардагия. ина хача-хачаҳои сирх дора. дилаш холия. дилаш та мақсад ҳамин рагҳо неста. рагҳо неста барои ҳамха сирх шидагӣ неста. мисол ина бо даи опыт нишон додагия дар расми 40-60
чӯбчаро дар дари чӣ мондагиам, дар дари оби кабуд мондагиам. ранги гил чӣ шуда кабуд шуда. Барои чӣ? Барои ки об через поя ҳаракат мекунад, гил мебиёд. чӯбчаро дар болои чӣ мондагиам, дар дарини оби сирх мондагиам. Оби сирх рафтагӣ чӣ гил сирх шудагиам. мақсад ки тавассути поя об ба баргҳо, ба гул, ба дигар қисмҳои растанӣ чӣ мешавад? Нақлиёт мешавад. мисол пояро агар мо гирем камтар, این رسم نشان داده که چه خیلی ماده ارگانیکی چی میشود حاصل میشود. این просто دایتون میگیره تمام. تغییریابی شکل نوده، یعنی که نوده انسان موزی نمبر میکنیم یک چند چیره که هوای نوده در اساس نوده نه که ما اگر همین درس نخونده ما просто بگیم که همین کارتوشکا نوده میگه که چه خیلیش ممکن است یا که پیاز نوده میگه که خیلیش ممکن است. نه برای اون خیلی علم دانستن شرط و ضروره. مثال تغییریابی شکل نوده، ریشه پویا، لونده و پیازک یا همش نوده هم نه که شکلش دیگر کردگیه، شکلش چه کرده دیگر کردگیه، یعنی اینم نوده ها. این نوده درختی سه، نوده درختی دیگر چی؟ با مانند همه علامت ها داره. با مانند ریشه پویا، با مانند لونده، با مانند پیازک علامت های خچه داره. علامت های یخیل داره. برای خیرم نوده میگم. ریشه پویا در چی دیده میشود؟ ریشه پویا در گزنه، در غمای، شقایق، گل لیواندر، اسپیدیسترا، یعنی رستنی خانگی دیده میشود. این چه ریشه پویا؟ سوال که ریشه پویا در کدام نمود رستنی دیده میشود؟ در همین رستنی که ما حاضر نمبر کردیم. اینا از یاد کردن در کاره. دیگرش لونده در چی دیده میشه؟ لونده در کارتوشکا دیده میشه. این کارتوشکا رو لونده میگه، لونده کارتوشکا. در نوک زمینی دیده میشه، توپینامبور. گلی هوا بارونک، یعنی که روغن دوزدک. در این رستنی ها چی دیده میشود؟ کارتوشکا. یعنی که همه известный چیه؟ چی دیده میشود؟ لونده دیده میشود. همه известный چیه؟ کارتوشکا. اینا دایتون بگیرید. فهمو؟ اگر سوال دیگه مثال کارتوشکا با چی داخل میشود؟ این تغییر جوابش میگه که تغییر این نوده شکل دیگر کردن باشد. و پیازک در چی دیده میشود؟ پیازک دیده میشود در پیاز، گل زنبق، لاله، نرگس، پیاز غاز، سیاه علف و غیره ها پیازک دارند. فهمو؟ این پیازک در این رستنی دیده میشود. اینا دایتون بگیرید. اینا просто از یاد کردن در کاره. سوال چه دیده میشود؟ مثال تغییریابی شکل نوده رو نشان دهید. جواب یا که ریشه پویا، لونده یک پیازک است. برای کدام رستنی ها ریشه پویا دارند؟ ما نمبر کردیم. کدام رستنی ها لونده دارند؟ ما نمبر کردیم. کدام رستنی پیازک دارند؟ ما نمبر کردیم. فهمو؟ اینا دایتون بگیرید. این چه ریشه پویا؟ یعنی که ریشه پویا میشود و داون نوده و گل پیدا میشود. در چی است؟ در شقایق و در لیواندر دیده شده است. این علامت های چی؟ علامت های نوده در لونده کارتوشکا. این میگیریم مثل سال حلقه داره، ایرام چی داره؟ دیلک داره، پوست داره، لیف داره. اینا یعنی که علامت های نوده دیده میشود. برای همین چی لونده کارتوشکا با نوده شکل دیگر کرده جایگیر کرده گیان. این باشد رسمی چی پیازک است. مثلا در پیازک دا دیده میشود چی اوزک، ریشه های ایلوواگی. اینا چی مخچه های برگان، برگ های شکل دیگر کردن. برای همین پیازک هم با چی داخل میشود؟ با نوده شکل دیگر کرده. به همین موضوع پویا تمام شد. اینا دایتون بگیرید، از یاد بکنید. پرزنتاسیون در تلگرام میفرستم، скачать بکنید. فراموش نکنید لایک، подписка را، комментарий навесира. Боқи саломат сар баланд бошед.